ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия канед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Акай реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якмин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, ҷамоати деҳоти Фрунзе, деҳаи Иттифоқ гуфтаги бодро 4 хонара, яъне ки фундаменташ рехтагӣ ҳастад. дар наздикияш мактаб, магазин ҳастад. масоҳати заминаш 8 сотиқа дӯстони азиз, яъне ки хонаҳо бодро 9 ба 3 мебошад. дарозияш меҳмонхонааш мебошад, яъне ки тайдгиаш 5 ба 3, як тайдгиаш 3 ба 8, яъне ки 3 ба 3 дӯстони азиз. 8 сотиқ замин дорад. документҳояш гуфтагия ки созан ана гирди атрофи хона маҳкам бо 3000 дона симеблок гуфтагия ки гирди атроф маҳкам кардагия. свет об дорад, ҳавзи 14 тонага дорад бодро. дӯстони азиз, як комментар, яъне ки боз гуфтагия ки магазин росткардагӣ ҳастем, коробка мебошад. касоне ки агар бигирам магазина хатиями замин, хулоса магазина рост мекунӣ, айпай яъне ки бизнес мешай, нарша 100,000 сомон мега иваз карда мешад ба ягон Toyota Camry қаде, ба ягон мошини майда қаде. марҳамат дӯстон, номери ватсап, тариқи ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Левакин, яъне ки дар шаҳри Сарбанд, тарафҳои дачаҳо гуфтаги бордоро. дар хона мебошад. масоҳати заминаш 8 сотиқ замина, як калидор дорад. подвал ҳам дорад бордоро. хоб кухни, ҳаммом, ошхона ҳам дорад. обу свет мушкилӣ нест, гуфтаги як пастини ҳастад. гирди атрофи хона маҳкам кардагия, 4 тарафи хона. дӯстони азиз, 12 часпондагӣ ҳастад. нархи хонара 250,000 сомон мега ва дар наздикии хонашон гуфтагия ки мактабу магазин, яъне ки ҳамхелитсо балҳисам ҳаста бордоро. ина хонара аз берун бо диққат тамошо кунед. гирди атрофаш бо симеблок маҳкам кардагӣ ҳастад. дарвозаи беҳтаринам часпондагӣ ҳастад. дӯстони азиз, нарша 250,000 сомон мега. касоне ки агар аз номи сомонамо гап занед, иншоалло ки арзона мекунанд бодро. хонара бо диққат тамошо кунед. ина бисмиллоҳ гуфтем даромадем, яъне ки дарони хона. хоб бордорони азиз, номерҳои ватсаби соҳибхона мондаги ва номерҳои дастиш 903 30 31 21, номери дастиш ва номерҳои ватсапшон 944 49 63, номери ватсапш. дӯстони азиз, касоне ки хонахар бошед, марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, тарафҳои дачаҳо, дар хона 8 сотиқ замин. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. برادرای عزیز، سومین ایلول ما خانه فروشی است. قرار دارد در ناحیه دنگره، دهه کلوکسای گفته که برادر، 3 در خانه می باشد. 8 سوتیق زمینه.
хона дӯстони азиз яъне ки бо хишти лои бардоштаги коробка мебошад. хоб шкатулкадаги ҳастай нархи хонаро 110,000 сомон мегӯяд. خریدار انیق باشد گفتگه که بیا خونه از پیش ببین باز سودای خوب هم میشود. مرحبا دوستان، در نمبرهای 002 91 79 79 قدی میتونید در تماس شوید. хонаи фурӯшии асай қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ гуфтаги бодро. ду дар хона мебошад. обу свет мушкилӣ нест. масоҳати заминаш 2 сотиқ замин, яъне ки дар 2 сотиқ замин ҳамин хонаи ҳозира ҷойгир аст. нархи хонара 250,000 сомон мега. ремонтҳои хуб дидесен хай бодро. дарони хона чӣ хеле ремонт кардагай. хоб нархи 250,000 сомон дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсида қарор дорад. گرد اطراف خانه محکمه آب سوئد مشکلی نیست. داکومنتش 100%. رقم‌های صاحب خانه 804 81 99 99. مرحمت در واتساپشان مراجعه کنید. و دوستان عزیز، اگر شما چنین یعنی که خانه‌ها داشته باشید برای فروختن یا که رکلام کردن، مرحمت در واتساپ مراجعه کنید. ان شاء الله که رکلام کرده خانه‌های شما را فروخته می‌دهیم. برادر رحمت کلام برای دست بهترینتون. اپشکو لایک کم کم خبر بگیرین. پنجمین ایلولی ما خانه فروشی است قرار دارد در ناحیه زفرآباد جماعت روشن گفتگی بادر. 6 در خانه می باشد. خانه با خشتی لای برداشتگی کارابکا می باشد. های در نوود دوستان دیده سین چه خیلی خانه. مساحت زمینش 8 ساتیق زمینه. نرخ خانه را 160,000 سومانی میگه. باز گفتگی که سودای خوبم دارد برادر. رقم‌های صاحب خانه 926 16 49 14 خدی. به همین نمره میتونید زنگ بزنید و معلومات مفصل‌تر خانه را از خود صاحبشان پرسان شوید. دوستان عزیز، ششمین اعلان ما زمین فروشی است که قرار دارد در ناحیه غازی ملک. 3 در خانه را فوندامنتش ریختگی گرد اطراف خانه گفتگی با سیملا محکم کردگی. 8 ساتیق زمینه. آب سوئد مشکلی نیست. گردش محکم. نرخش برادر 65,000 سومون میگه. باز معامله خوب دارد. کسانی که از طرفای غازی ملک یعنی که دوستان زمین خر باشید، 8 ساتیق زمین 3 خونه را فوندامنتش ریختگی. مرحمت طریق نمرهای واتساپشان مراجعه کنید. باقی سربالان خانه آباد باشین شهر بچه‌ها دستگیری کنید. دستگیرشون پیش ماست. خیر تا ویدیو آینده. خداوند مهربان نگهبان تو باشد.